дар Фаронса гурӯҳи иборат аз 60 муфаттиш дар пайи боздошти гурӯҳи дуздони ҷавоҳироти беназир аз осорхонаи Лувр мебошанд. ба қавли Вазорати фарҳанги Фаронса, субҳи 19 октябр дар рӯзи рӯшан гурӯҳи муташаккилонаи дуздон тавассути зинапояи барқӣ дохили бино шуда аз галереяи Аполло, макони нигаҳдошти ҷавоҳироти салтанатии Фаронса, 8 нигораи бебаҳо ва аз ҷумла тоҷи ҳамсари Наполеон маликаи Фаронса Мария Луизаро ба яғмо бурданд. шоҳидони ин ҳодиса мегӯянд, ки аснои фирор дуздон тоҷро, ки аз пораҳои алмос ва дигар сангҳои гаронбаҳо оро дода шуда буд, афтонданд ва эҳтимол он зиён дидааст. хабаргузории Reuters аз корбаронаш навори ин ҷавоҳиротро дастрас намуд. дуздӣ боиси вокунишҳои ғазаболуде дар ҷомеаи Фаронса гардида, масъалаи амнияти муассисаҳои фарҳангиро дар маркази таваҷҷӯҳ қарор додааст. дар осорхонаи Лувр соли 1911 наққошии Мона Лизаро ҳам рабуда буданд. баъд аз 2 соли тафтишот маълум шуд, ки дуздиро яке аз кормандони музей ташкил кардааст. дузд боздошт ва наққошии бебаҳо ба ҷояш баргардонида шуд.